тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми либосҳои мардона. Бисёре аз подписчикони мо хоҳиш карда буданд ва инак манзури шумо мегардад анами хел мардона либосҳо. 60 сомонӣ анамин намуд майкаҳо. Медонед ин видеоро аз корвон аз даромадгоҳи рақами 10 сеюм ряд ба навор гирифтагим. Ҷои оптимай сеюм чорум рядаш. Шумо метавонед ҳозир иҷа мода нархҳои донара гуфтанд. Нежин пирош 100 сомон дона, да оптимаш бо арзон мешавад. Ана ин намудаш 65 сомон. Касе барои савдо мегира, анами даромадгоҳи рақами 10 биёед бозори корвон, тарафи анамин мираж, бозори нав ҳозир шидагиай, дар ҷои 5-6 дарвоза. ҳозир даромадгоҳи нав навистагиай. Хулас биёед якбор бинед. Ин спортивка 180 сомон. Бо барои савдо гиред арзон мешавад. Ана большмерка ҳам доранд, маламерка ҳам доранд. Хулас ҳама намудуш ҳастай. Мо нархҳои донаша пурсидем, намедонам оптомда чанди метиҳанд. Агар намисол барои савдо хоҳед гирифтан, бо худи шумо метавонед омада ҳамроҳи ҳамин фурӯшандаҳо гап занон кунед. Ана ин вандамко тоқаян 90 сомонӣ ғавсакай дуруш мех дорад дуруш. Адидас, Найк, Адидас амино. Хулоса ки 90 сомон як донаш. ҳаст ба курткачо. Анамино курткаҳои дарози хушрӯ, бори Хитой, бори Гуанчжоу. Инора медонед 3-4 ранг дора. Курткаҳои дарози мардона 270 сомонӣ. Бо биёд якбор аз наздик хитон бинед. Иҷада бо ҳаст спортивко 90 сом, 100 сом. Манам хел вандамко. Мардона доставка надорем дӯстони азиз. Бисёр ваёмона доставка мекунем, вале мардона надорем доставка. Ана баъд анамин кожинко аз 190 сомонӣ сар мешава. И бо размерошон катия кадом размере ки хитон дар корай, бо метавонед омада пирсон шавед, бо пратар ба шумо мефаҳмонанд. Ана иҷа курткаҳои оригинал гуфтан 320 сомон бо 300 сомонаш ҳастай. Мардона ё калтаян. Ана ин боло, қисми болош ино наушник доранд 300 сомон. Шояд ки бо арзон кунанд. беҳтарин анамихе курткаву кожинкаву баъд жимпиру спортивка. Мо кӯшиш кардем барои шумо подписчикони ки бисёр хоҳиш карда будед анами либосҳои мардонара марҳамат тамошо кунед. ҷошо нагуфтум тона метавонед омада оптом гиред. Хулас